ассалому алейкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем, ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд дороҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад, ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед, ки аз ширкати Шифофармо дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед, ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд, ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед, ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон салом расонед. Чемпиони нави вазни ним вазнини ACA Адлан Ибраҳимов баъди ғалаба дар муҳориба зидди Фаридун Одилов фикрҳои худро баён кард. турнири ACA 182 гузашт. Ма зидди рақиби сахт ва арзанда Фаридун Одилов ҷангидум. Бо розигии худованд ман ғолиб шуда соҳиби ду камарбанд шудум. Бисёриҳо ба ман боварӣ надоштанд, шубҳа мебурданд, ин корро ғайриимкон мешумориданд. Лекин ин чиз ба ман мотиватсия мебахшид. Ба Фаридун бозгашти зуд орзумандум ва кӣ медонад, шояд дар оянда мо боз бо ӯ вохӯрем, навиштааст Адлан. Хотиррасон мекунем, ки Адлан Ибраҳимов дар чорум раунд Фаридун Одиловро бо тариқи усул шикаст дода соҳиби камарбанди гран-при ва соҳиби камарбанди чемпионии ACA шуд ва бояд гуфт, ки ин кори таърихӣ буд, чунки баъди турнир роҳбари ACA Асланбек Бадаев хабар дод, ки дигар онҳо гран-при намегузаронанд ва ин дӯстон маънои онро дорад, ки Фаридун Одилов дигар чунин имконият пайдо намекунад, ки яку якбора соҳиби ду камарбанд шавад. Фаридун имконияти беҳтарин дошт, аммо афсӯс ва мутаассифона дар насибаш набудааст. Больше гран-при точно не будет. Если пожалейте нас, пожалуйста. 2 года в этом режиме, это очень тяжело. чемпиони пешинаи вазни 61 килограмм UFC Шон Омели дар муҳорибаи унвони вазни худ, ки байни Мераб Дувалишвили ва Умар Нурмагомедов мегузарад, прогнози худро дод. Ма фикр мекунам, ки Умар бояд Мерабро шикаст диҳад. Аён аст, ки ҳамин лаҳза Умар аз ҳама ҷангвари техникӣ ва аз ҳама ҷангвари ҳаматарафаи вазни мост, гуфтааст Омели. Ногуфта намонад, ки муҳорибаи унвони байни Мераб Дувалишвили ва Умар Нурмагомедов рӯзи 19 январ дар турнири UFC 311 мегузарад ва дуюм муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. Барои Мераб ин аввалин ҳимояи камарбанд мешавад, ана барои Умар бошад аввалин муҳорибаи унвонӣ. сармураббии зали AKA мураббии Ислам Махачев Хавьер Мендес гуфт, ки агар муҳориба байни Чарлз Оливера ва Илия Топурия баргузор гардад, ки ғолиб шуда метавонад. Чарлз барои ҳамаи ҷангвар рақиби вазнин мешавад, аммо ма каме зиёдтар ба ғалабаи Топурия боварӣ дорам аз сабаби бокс ва зарбаҳои дақиқи ӯ. Лекин Оливера беҳтарин аст, ӯ дар ҳама мавқеъ сахт аст. Ба чунин ҷангвар ягон вақт баҳои кам дода намешавад. Ӯ бесабаб чемпион набуд. Чарлз ҳоло ҳам ҷангвари сахт аст ва ӯ ин чизро дар муҳориба зидди Царукян нишон дод. Ӯ наздик буд, ки Арман таслим шавад. Барои ҳамин ӯро ҷиддӣ қабул накардан иштибоҳ аст. ӯ ҳоло ҳам ҷангвари сатҳи ҷаҳонист, гуфтааст Мендес. Ва дӯстон, бояд қайд кард, ки чанд муддат пеш Илия Топурия эълон карда гуфт, ки ба вазни сабук баромадан ва зидди Чарлз Оливера ҷангидан мехоҳад, то ин ки сазовори муҳорибаи унвонӣ шавад ва бо Махачев муҳориба гузаронад. Ана худи Оливера бошад чанд муддат пеш оиди баромадани Топурия ба вазни сабук чунин суханҳо гуфта буд. ба назари ман бисёри ҷангварон баъди чемпион шудан дар фикри ба дигар вазн баромадан мешаванд. Бо ин чиз ӯ бояд, ки эҳтиёт кунад. Дар вазни сабук конкуренсия хеле ҷиддӣ аст ва ин вазни хеле сахт аст. Лекин ба ҳар ҳол Топурия дар ҳақиқат ҷангвари хатарнок аст, гуфта буд Оливера. Дӯстон, ба фикри шумо агар ин муҳориба баргузор гардад, кадоме аз онҳо пирӯз шуда метавонист? Метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид. Хонободу сарбаланд бошед.